Ҳамада, ассалому алайкум. Иншааллоҳ ки созен хубен ва мо давом метавонем дарсҳомона. Имрӯз мешавад дуюмин дарсмон дар Wildberries ва давоми сохтани карточка дар Wildberries. Ҷоеш ки пур накарда будем. Чӣ хел добавить кунем Tenvet. Ҳозир дар инҷа Tenvet чия худаш вообще-то? Tenvet коди ҳастае ки ба ҳамин код товари мора ай таможнӣ мегзаронанд. Ва вақте ки шумо Tenvet кода добавить мекунед, шумо мега ки дар ҳамин товари шумо честный знак дар корай ё ки не. Чӣ хел ва ай куҷо бигирем ҳамин кода? Дохил мешавем ба сайти Tenvet Info ва дар поиск мо менависем, ман инҷа пешакӣ худам навистагӣ будам, менависем ҳамон товармона чӣ чизе ки боша. Кроссовки. Ҳар чӣ қадар зиёдтар ки нависен, ҳамон қадар хубтар ва коди правилнитар шумода метавад. Дар инҷа навистагиа дар бораи ҳамин кодҳо нигаҳ мекунем, мехонем кадомеш ки пакхадияш ҳаста мақсад ба ҳамон товари шумо мувофиқ меяд, ҳамонша вибр карда добавить мекунем ба карточкамон. Например, мо ҳозир ҳамеша мегирем, дохил мешавем ва дар инҷа добавить мекунем. Во чӣ хел ки мебинед уже баробар. Дар поин навиштагиа ки нужен киз. Киз ҳамон честный знака мегӯянд. Бояд шумо честный знак добавить кунед. Агар честный знак добавить накардем, метавонад ки товари карточкаи шуморо Wildberries заблокировать кунад. Дальше мерем. Добавить кардани размерҳо. Чӣ хел мо дар Wildberries размер добавить кунем? Мо дохил мешавем. Ҳастаи дута раздел таблица продавца ва стандартная таблица. Роҳи осонтараш стандартная таблица ҳастаи ҳамин хел медроем, мечиқем L42 рост размер и размери российский размер мегӯянд. Размер и ҳарф қати ҳамон чӣ хел ки LXL, DXL, CXL ҳастаи ҳамин хел мо менависем. L например ҳамон 42 ё ки XL43 ҳамин хел мо метавонем ки добавить кунем. Дар таблица продавца иш камтарак сложнитарай. Вақте ки ҷа медроем, мо бояд дар инҷа ҳамин хел пур кунем. Уже дар инҷа менависад ки таблица дуюм таблица мешавад. Ман як та пешакӣ добавить кардагӣ будам. Таблица номер 2 просто названиеша менависад. Категория кадом товар ҳастаи ай мо кроссовкияй, пол женское, мужское ҳамонша мебарора женский ва параметри мо дар инҷа вибр мекунем. EU и размер российскияй. Ҳаминро вибр мекунем барои товармон ва мековем ҳаминҷа. Например, ҳозир барои мора обувь ки ҳастаи мода дар кор мешавад. Дарозии ҳамин по ҳастанд товарҳое ки масалан размери 42 бо ба дарозии по 26 сантиметр аз 15 ҳамин хел мо бояд добавить кунем. Длина стопи 2 сантиметр. Анамиро вибр мекунем ва дар инҷа менависем российский размер рақам кати 42 например 42 EU размер бо 42-43 мешавад. Дар инҷа 42 ва 43 байнаш мешавад. Например, баъд длина стопи в сантиметр мешавад ки ҳамон 26 аз 15 ё ки 27 ҳамин хел менависем. ва ҳамин хел бо добавить кардани бошед. Ҳамин плюса добавить меҷиқем. Бо навмон метавад. Ҳамин хел метавонед ки добавить кунед. ва ҳозир мода дар кор нестай. Меброем ва роҳи осонтар чӣ хел ки гуфтам стандартная таблица. Ана ҳамин қати добавить мекунем. Ягон ҷои қиинӣ надорад. ва дальше мерем. Rich content. Rich content чиай ва чӣ фоидаҳо дорад барои товари мо? Вақте ки шумо rich content месозен, вақте ки медрояд клиент ба товари шумо медрояд, клик мекунад, медрояд даруни карточкаи шумо ва характеристикаи шуморо мехонад, описаниеро мехонад, сурати главниро мебинад. Вақте ки маъқулаш мешавад, не ки бо ҳамонтарам сомнения дорад, шубҳа дорад ки амира ман бигирам, нагирам, ягон саволот дар дилаш мондагиа. Ва мебинад ки шумо rich content сохтагин. Rich content и бо маълумоти иловагӣ дар бораи ҳамин товари шумо. Шумо метавонед ки ида вақте саздата меҷиқем, иҷа метавонед сгенерировать биҷиқен. Сгенерировать вақте ки меҷиқен, автоматик худаш Wildberries ай рӯи сурати главнитон, ай рӯи характеристика, ай рӯи описание ки шумо уже сохтаген, ай рӯи ҳамо
мегира сгенерировать мекунад ва сразу шумо да ҳамин rich content ам метасазад вручную. Шумо метавонед ки суратҳои главнида ҳастанд ва дига хеле биёна бо дар rich content бо суратҳои отдельни монем. И уже уровниш дига мешавад. Бо доверияи клиент ба шумо зиёдтар мешавад. Конверсияи карточкаи шумо баландтар мехезад. Заказҳои шуморо метавонад зиёд кунад. Вақте ки клиент медирояд, описание бо маълумоти иловагӣ мегирад дар бораи ҳамин товар ва метавонад ки ҳамин сомненияша дур кунад, шубҳааша дур кунад ва товари шуморо заказ кунад. Барои ҳамин и беҳтарин чизе ира навда Wildberries баровардагие метавонем ки истифода кунем. Ва ҳозир ман як намунаша шумода нишон медиҳам дар дигар намуди товар. Например, свитерда чӣ хеле ки мебинед ҳамин хел суратҳо добавит кардагӣ ҳастанд ва поён мерем. И дора ина сурати главниш. Вақте характеристикаи описание мечиқем дар ҷа дар бораи ина характеристика ҳама пур кардаги описание ҷа пур кардаги ва поёнтар мерем. Вақте ки поёнтар мерем дар ин ҷа ҳаста атоваре нависаи атоваре смотреть полностью. Ҳамин хел мечиқем суратҳои дига дора бо маълумотҳои нав дар бораи товар дора. Чӣ хел ки мебинед ин ҳамин хел rich content шумода сохта метавонад. И беҳтарин роҳи конверсияи карточкаро баланд кардан метавонем ки истифода кунем. Ва далши ва дар бораи мондагии чизҳое ки ҳоли нагуфтам, иншааллоҳ ки бо дарсҳои иловагӣ мешавад. Дар он ҷа метавонем ки бо маълумоти зиёдтар бигирем. И ба дарси имрӯзаи мо дар бораи сохтани карточка ва мавзӯъҳои иловагӣ. Агар ягон нофаҳмоиҳо бошад, метавонед ки дар комментария саволотонро бинависед. Иншааллоҳ ки бо вақти ёфтагимон дуромада дар саволои шумо иншааллоҳ ки ҷавоб медиҳем ва маълумоти пурратарро дар Instagram дар сторисҳо метавонед ки иншааллоҳ бинед. Видео карда ҳамаи саволои шуморо ҷавоб медиҳем. Подписатсия мекунед, дастгириро фаромӯш намекунед дӯстон. Иншааллоҳ дарсҳои навро ждат мекунем. Ҳамада ассалому алайкум.